бахшида ба рӯзи модар ҳар нафаре занону модаронро бо ҳар амале табрик намуд. дар шаҳри Панҷакен як нафар соҳибкор ба иқдоме даст зад ки то имрӯз беназир аст. санаи 8 март бо сарпарастии молии ин нафар соҳибкор бахшида ба рӯзи модар 2 микроавтобуси хатсайри рақами 1 дар шаҳри Панҷакен ба занону бонувон ройгон хизмат расонид. ронандаи маршрути хатсайри 1 ошилди умархуд бо ташаббуси як соҳибкори хайрхоҳ имрӯз тасмим гирифтем ки занону бонувонро дар рӯзи идашон ройгон хизмат кунем, онҳоро бо табрик мекунем. ҳамвақт тин бошанд. ин соҳибкорамро раҳмати калом мегӯем ки хеле корҳои хайр карда истоден. ин амали хайрхоҳона ки дар шаҳри Панҷакен барои нахустин бор аст ба рӯҳии мусофирон ба хусус занону духтарон бетаъсир набуд. Бепул имрӯз? Имрӯз занҳо бепул садҳо сипосу миннатдорӣ ва дуои нек ҷавоби мусофирон ба ин амали хуби соҳибкор буд. Манихи мардҳо раҳмат мегӯем ки имрӯз дар хизматрасонии автобуси мо бепул барои занҳо илое кам сад ба дарон муваффақият ба корҳояшон. соҳибкоре ки ба ин иқдоми хайрхоҳона даст зад Акмал Каримов роҳбари мағозаи Суғд 24 буда ин амалашро танҳо бо як роҳи хурсанд намудани занону модарон маънидод намуд.